бародароне ки доруҳои гиёҳӣ мекуфтем барои вес гирифтан, яъне барои фарбеҳ шудан, гиёҳиш безарар, дар WhatsApp ман муроҷиат кунед. Бо барои хароб шудан ҳам ҳастай, барои фарбеҳ шудан ҳам ҳастай, барои зирени чашм, барои бефарзандӣ. Фарзанд доди Худои, аммо як чиз сабаб мешавад ки шумо соҳиби фарзанд мешавед. Дору барои майнаи сар, яъне ки одамое ки безеб ху мераванд. Хуб, барои зирени чашм, чашмое ки ай сварка хира шудагӣ, ай синни сол, ай сварка, ай шамолзадагӣ, барои простатит, барои мардҳои зандор, барои одамое ки хунукшон гирифтагӣ, тез пешоб мекунанд, барои кӯдакое ки дар ҷойгоҳшон тар мекунанд, барои шуморо ҳам аст. Ай 6 сола то 60 соларо мумкин ай хӯрдан. Дору гиёҳӣ беҳтарин дору биологически Россия мебурорашон, ранги асалай бародару саҳар бега дар шиками гишна мехириша. Хуб, дар WhatsApp ман муроҷиат кунед 8906 72 79 66 0. як бор дига рақамома такрор мекунам. 8906 72 79 66 0. муроҷиат кунед дар WhatsApp ман. дар сафкаш тамоми шаҳрҳои Россия бесплатна, Тоҷикистон ҳам роӣ мекунем. Дорувои гиёҳӣ фирмаи Arabian Sunamid качествошон ба дараҷаша гарантиш қатия. WhatsApp мада муроҷиат кунед. 8906 72 79 66 0. амоната ҳатман ба шумо мерасонам. агар амоната ба шумо нарасондум, пултон возврат мешавад.